Хай, оре, ку гавзан ки қимсангир Қумрӣ? Ай, қимрӣ, мебахшӣ, қимсангир гуфтам. Қимрӣ. Дигар сози, тинҷӣ? Э, чӣ ба шумо мара иҷо овардем? Боғ гуфтӣ, ина боғ овардам, тамошо ку. Ба ҳазир гуфтӣ, як ҷое бибар, ҳеч ка набоша, ҳамин ҷо овардам. Чӣ гап доштӣ, чӣ гуфтӣ, чӣ гапе дорум ку? Мада хостгорӣ омадам. Во, айҷо? Ай кӯчаи боло, бачаи Тирғон. Во, ҳамун кал бачи Тирғинбой? Ҳо. Нахоҳам кал дама соз набошум. Охи наомадем шумо? Охи тоқат кардан дар кор, хай, ку одам як камтар. Салом, мардакҷон. Э, ассалом, сози? Чо кардӣ, мардак? Ҳичи, ҳамиҷа боғ. Ай ҷон, и кияй? Э, хаб ку, зунук, ту бигӣ, ҳозир бояд ма ида фаҳмонум, ки ту кии. Э? Э, бача, и корхонаи моро чӣ гап шида боша? И ягон кас нест. Эвой, и и сидо чӣ? Ҳечи нест ку. Ассалом, раис. Э, ту да ҳамин ҷаи? Чӣ хеле, Рахшонаҷон, и чӣ гапа? И корхона и ба и аҳвола тинҷиай? Ай, куҷо тенҷай, раис? Се хабари бад дорум, як хабари хуш. Се хабари бад, як хабари хуш. Кани хабари бад тагавзан, чӣ гапай? Дар як моҳе ки шумо дамгирида биден ку, корхонамон сӯхт. Эвой. Дуюм хабари бад чия, кани гавзан? Дуюм хабари бад: шуморо ай кор озод карданд. Ай кор озод кардан? Эвой, диламе. Сеюм хабари бад тагавзан, кани сеюм шам фаҳмем, чӣ гапай? Сеюм хабари бад ҳамин аст, ки шуморо ай кор гирифтан зантон фаҳмид, гуфт, ки ман дигар қатъи раиси шумо зиндагӣ намекунам. Во, сеюмуш ҳами хелеай. Хай, кани хабари хуш тагавзан, хабари хушу чиай? Хабари хуш: ман ҳомиладорум.